муаттара ваҳобова ин рассоми 13 солаи тоҷик ҳамагӣ ним сол боз ба мактаби рассомӣ омадааст, вале аллакай кору маҳсули эҷодаш дар қатори беҳтарин тасвирҳои кӯдакон аз даҳҳо кишвари дунё ҷой гирифтааст. дар миёни кори рассомони наврас аз 75 кишвар мусаввараи муаттара ваҳобова барои аввалин бор аз Тоҷикистон ба даври ниҳоии озмуни ҷаҳонии мошини орзуҳои ман роҳ ёфт. ин озмун ҳамасола аз ҷониби ширкати ҷаҳонии Тойота баргузор мешавад ва аз миёни 9 расме ки имсол аз Тоҷикистон барои ширкат ба ин озмун ирсол шуда буд, ташаббускорон дар ҷопон тасвири муаттараро ба феҳрасти беҳтаринҳо ҷой доданд. ин расми ба озмун пешниҳод кардаи муаттара аст ки чархи айём ном дорад ва муаллиф мегӯяд хост бо ин тасвираш бинандаро ба сайри гузаштаву ояндаҳо бубарад. мо бо муаттара дар саҳни ҳавлии мактаби рассомии Мино вохӯрдем ки дар ҳалқаи ҳамсабақон ба кори эҷодӣ машғул буд. муаттар муборак бошад. аслан ин акси шумо ба фикрам як соати регӣ буд та ҷои ман фаҳмидам. ин чӣ паём доштам ин акси шумо муаттар ва чаро хостед дар ин озмун маҳз ҳамин акса пешниҳод кунед, ҳамин нақша пешниҳод? дар мизи устодам соати регӣ истодагӣ буд. вай соати регина ки дидам, ман мехостам ки анин регим ба монанд бошад. расми шумо? Ҳа, монанд бошад. Лекин дар дунаш хок набошаду худи мошин бошад. ки дидам ина уже сар кардам, кашидам. Ки кашидагӣ будам, деталь бояд фақат кунед. Деталиш бисёр бояд бошад. шарти озмун ҳамин буд? Ҳа, деталь. яъне тасвири бисёр бошад. шӯй бошад, ярки бошад. дар ҳамин мошин ман мехостам ояндаро дидан. Оянда, гузаштаро ҳамаша дидан мехостам. Мехонемо, лекин диданашам нақстар. масалан чӣ дар оянда чиро дидан, чиро мехостед? мехостам дидан чӣ қадр одамо ва иштодаги буданд, зиндагӣ мекунанд, чӣ қиин буд ва ёба дар гузашта ҳаминаро дидан мехостам. чӣ хел фаҳмидед ки даври ниҳоӣ ба роҳ ёфтед шумо муаттар? падарам гуфтанд ки муаттари пешам биё гуфтанд. ман пешашон омадам, гуфтанд ки ман дар интернет дидам ки што ана расми ту, гуфтам да ким куҷо ман вай расма дида, гуфтам ани ту неми, гуфтанд. баъд ман дидам мебинам ани ман будааст. баъд аз вай ман ҳама хешумон ба гуфтам чтоб лайк монанд ки чтоб ман болотар рафтан гирам. кашидам, ман бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта фирсодам. бисёр хуб. ташаккур муаттар. умедворем тасвири шумо дар даври ниҳоишам ғолиб меояд. раҳмат. ва ҳатман баъд аз он ҳам бо омада бо шумо суҳбат мекунем. тасвири муаттара дар сомонаи расмии озмуни ширкати Тойота зери рақами 47 ҷой гирифтааст ва дар сурати гирифтани овози зиёд ва баҳои баланд чархи айём маҳсули эҷоди ин навраси тоҷик ҳам метавонад соҳиби ҷоиза, нишони тилло ё нуқра гардад. ғолибият ба рассоми наврас имкони сафар ба ҷопонро фароҳам хоҳад овард. Дата до конца этого года должны подвести итоги и нас должны уведомить дополнительным письмом, то есть о том, что там, если кто-то выигрывает, то мы знаем об этом. Все конкурсанты, которые прошли там по номинациям, по разрядности, так скажем, по уровню 1, 2, 3 место, они будут выкладываться на сайте Toyota Motor Corporation, и уже с этого сайта мы можем узнать о победителях или номинантах той или иной возрастной категории. иштирок дар ин озмуни ҷаҳонӣ барои муаттара баъди ғолибият дар сабқати тоҷикистонии мошини орзуҳои ман даст дод. ин озмун соли дуввум аст ки бо ташаббуси намояндагии ширкати Тойота дар душанбе баргузор мешавад. муаттара ин рассоми наврас аслан тасвири табиат ва истифода аз рангҳои рӯшанро дӯст медорад. ба андешаи вай рангҳои рӯшан ва тасвири рангоранг табъу рӯҳи одамро болида месозад. Сарвиноз Ҳоҷиева, рассоми тоҷик ва устоди муаттара мегӯяд, ин шогирдаш аслан истеъдод ва шавқи баланди рассомӣ дорад.
اما با گفته خانم حاجی‌اوا تشکیل چنین آزمون‌ها برای جلب خردسالان به صنعت رسامی مساعدت خواهد کرد. من میتونم بگم که این گونه نمایش‌ها، کنکورس‌ها، فستیوال‌هایی که می‌گذرند شرط است که همه اشتراک نمایند. برای چی؟ در این آزمون‌ها بچه‌ها میتوانند، رسامان نورس میتوانند هم کاری خودشان را با چشم دیگر نظر کنند و هم با دیگر کارهای دیگر بچه‌ها نگاه کنند و از آنجا آموزند که چی بهتر است، کدامش بهتر است، بهترینش کدام رسم است. حالا این نورسی تاجیک آرزو دارد چرخ ایامش در قطار تصویرهای غالب آزمون جای گیرد و او را به کشور فناوری‌ها ژاپن ببرد.